дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони гузоришҳои мустақими телевизиони варзиш, садои моро аз маҷмӯаи варзиши кумитаи андоз мешунавед аз пойтахти кишвар, ки дар он ҷо чанд дақиқа пас рақобати финалии ҷоми Тоҷикистони ва футзал баргузор мегардад. Айни замон суруди миллии Тоҷикистон садо медиҳад. Соро компания Сипар солҳои пеш то пайдо шудани дастаи футзали Истиқлол дар Тоҷикистон рақобати классикии футзали ватанӣ аз рақобат ё худ набарди Соро муқобили Сипар ба ҳисоб мерафт. Соро душанберо муаррифӣ мекард Сипар шаҳри аз шимоли кишварро, шаҳри Хуҷандро, ва имрӯз боз ҳам мо набарди ҷониби ин ду дастаҳоро хоҳем дид. ба ёд меорем солҳои 2019-2018-ро, вақте ки бозиҳо миёни ин бошгоҳҳо расо ҷолиб мегузаштанд. Иқбол Воситзода ва Фирӯз Сангов якдигарро истиқбол мегиранд, капитанҳои ҳардуи дастаҳо. бози имрӯзаро ситоди доварон бо сардори Сафаралӣ Маҳмадзода ҳакамӣ мекунанд. ёвари довар Манучер Замонов аст, довари захиравӣ бошад Наврӯзҷони Сулаймон, нозири вақт Меҳробҷон Одинаев. дар даври нимниҳоӣ дар ҷоми Тоҷикистон дастаи Соро компания дастаи Ҳуморо шикаст дод. Сипар бошад аз Истарафшан гузашт. ҷузъиёти он бозиҳоро баъдан ба шумо хоҳем гуфт. ҳаятҳои дастаҳоро ба шумо маърифӣ мекунем. шурӯъ мекунем аз дастаи Соро компания, ки мизбони номиналии рақобати мазкур ба ҳисоб меравад. дарвозабон имрӯз аз сониҳаи аввал рақами 22 Нуриддин Ҷабборов аст, рақами 10 Идрис Ёров, 14 Уго Кардосо, 75 Лукас Наказато ва рақами 5 бошад Густаво да Силва. дар курсии эҳтиётӣ дарвозабон Саиди Торабиде, рақами 7 Муҳаммад Раҷабов, 9 Файзали Сардоров, 99 Дилшод Саломов, 13 Бахтиёр Солиев, 11 капитани даста Фирӯз Сангов ва Самандар Ризомов. Сармураббии даста Пайрав Воҳидов. акун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаи Сипар. рақами 55 Родриго Антони, 36 Камило Рафаэл, рақами 8 Иқбол Воситзода, 22 Назифхон Набиҷонов ва рақами 4 бошад Эркин Эҳромзода. ҳайати захиравӣ Мунир Саидшарифов, Баҳром Хоҷа Содиқ Хоҷаев, Ҷаҳонгир Кенҷаев, Хусрав Қаюмов, Бруно Петерсон ва Шӯҳрат Расулзода. сармураббии дастаи мазкур бошад Баҳром Ярматов аст. ва ин бозиро барои шумо шаҳр медиҳам меҳровари кишвар ба мо ҳамзамон нишонда мешавад. комиссари рақобат дар канори майдони суда аст Торик Ҷураев. аз маркази майдон гӯбзари бӯи Иқбол Воситзода аст. аллакай Иқбол ҳунарнамои хубаш дар айни Сипар сазовор гашт дигар бора
даъват шуданро ба ҳайати мунтахаби футзали тоҷикистон. вақтҳои охир умуман мо дар тими миллӣ намедидем, зеро ки дар ягон ҷо хуб ҳунарнамоӣ намекард ва таҷрибаи кофӣ бозӣ кардан ҳам надошт. аммо акнун ки дигар бора сатҳи хуби бозиро нишон медиҳад, сазовор гашт барои ҷалб шудан ба тими миллӣ. ма аз пайрав воҳидов хотиррасон шавам ки сармураббии дастаи мунтахаби футзали тоҷикистон аст. дар даври нимниҳоӣ, дар бозиҳои аввал чунин натиҷаоба дирса шуданд. Дар даври нимниҳои ҷоми тоҷикистон Соро компания дар бозии аввал 11-2 Ҳуморо шикаст дод. Истарафшан бошад, то як андозаи ғайриинтизор Сипарро 3-2 ноком сохт. аммо ин танҳо бозиҳои аввал буданд. дар бозии ҷавобӣ бошад, Сипар 2-0 Истарафшанро шикаст дод ва ҳамин тариқ бо бартари як гол дар ҷамъи ду бозӣ дастаи Сипар ба финал баромад. Соро компания бошад дар бозии тим ҳам бар мо раҳм накард. 15-4 натиҷа он дод ки Соро боз ҳам ба финалро хат пайдо кунад. пеш аз шурӯи ҷоми тоҷикистон ҳама хуб ёд дорем нафарон ки таваҷҷӯҳ доранд ба футзали кишвар. мусобиқаи рафиқонаи байналмилалӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор гардид дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки бошгоҳҳо аз Тоҷикистон, аз Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Эрон. онҷо Сипар ба финал баромад. Соро бошад дар гурӯҳи хеш назина якум аз зияни дуюмро ишғол карда натавонист ва танҳо ду даста аз гурӯҳи худ ба марҳилаи навбатиро хат пайдо мекард. рақибони Сороҳо мушкил буданд. СКБ банк аз Ӯзбекистон, Канти Қирғизистон. این زمان میکرد پیدا میکند ادریس یورف تو رو خوب قبول کرد در داخل جریمه‌گاه، اما در آخرین لحظه تو رو از نزد پای دور کرد نظیف خان نبیجانов. در مسابقه بین‌المللی که تشکیل شد در شهر خوجند یک زمره بازیگران خارجی ماهی را باشگاه سپر جلب کرد تنها به خاطر همون چند بازی مسابقه. از آنها تنها فعلا ما دیده استیم که 3 نفرش باقی ماندند و خلاص. توپ رو از دست میداد اقبال واسیدزاده، اشتباهی بنیاد کلان توفه کرد توپ رو با بازیگران سورو و ادریس یورف ضربه انجام میداد. این نوبت دروازه‌بانی سپر اوریجانو برمیگردند ضربه مذکور را. خلاص در فینال سپر از دست اسکابی بانک شکست خورد و زینه دیم رو در همون مسابقه اشغال کرد. فعلا در میدان در هیئت سورو تنها ادریس یورف بازیکن تاجیک است. 3 نفر دیگر باشد همان بازیگران برزیلی: اوگو کاردوسو، ناکازاتو و گوستاو دا سیلوا. ضربه از دور چندان خوب است در اجرای اوگو. بسیار خوب بازی کرده بود اوگو در رقابت مقابل اسکابی بانک و باشگاه کانتی قرغیزستان. همین شکل و با همین سبک بازیگر در تاجیکستان خیلی کم است. امکانیت برای سورو و مهارت انفرادی ناکازاتو در کنار چپ میدان با گل آورده میرساند. ناکازاتو پارتو انجام میدهد. ادریس یورف رو هیچ کس محکم نکرد. آسان رقم 10 سورو توپ رو به دروازه سپر وارد میسازد. گل مخلصانه اشدی سورو با اون نشان داده شود. اونجا پیش از آنکه توپ با ادریس یورف اومده رسید، رسیش با پای بازیگر سپر هم بوده است. امسال سورو غالب سوپرلیگای تاجیکستان شد. آنها در سلسله فینالی
با حسابی عمومی 3-0 در رقابت‌ها. استقلال را شکست دادند و بار پنجم در تاریخ خود جایزه مذکور را صاحب شدند. سپر باشد جایزه‌داری برینجی سوپرلیگای تاجیکستان است. استقلال واسید داده با امکان می‌دهند که ضربه زند. پایده بازی ویران کرده شد. مقابل کامیلو رافائل واسیزاده. ضربه او دروازه‌بان نوریدین جابورов از جای خود پیش برآمد، اما چون توپو با جریمه دو ندار آمده بود بازیکن سرعت توپ زده برآوردن چون خطرناک بود. اقبال باز هم توپ رو توفا میکند با بازیکنان سورا. اینجا در میدان است ساماندر ریزوموف. فیضلی سردارов هم در آمده است و شد سلاموف رو میبینیم. ساماندر فیضلی پس با کنور به نیت خوب ریزوموف امسال فکر میکنم که سپر باز هم حیات خود را پرقوتر خواهد کرد برای سوپرلیگای تاجیکستان. با فکرم که جلب کردن یک چند بازیکن دیگری خارجی در نظر است. از نقشه های سرا باشد یگان اطلاع متاسفانه ندارم راجع به نقشه های ترانسفری آینده. ساموف ضربه محکم کرده میشود. ساماندر ریزوموف از اوت طرفی فیضلی سردارov میپرتد و ضربه بینیت خطرناک. یکی از صفت‌های خوبترین که فیضلی دارد این ضربه ها است. ضربه بینیت سخت دارد این بازیکن. متاسفانه سپر تو رو درست اداره کرده از توانسته ایستاده است. گزارش طرف مرکز اختیار سالیف امکان ندارد که با توپ در ادامه ماند خسرو قیوموف. واسیزاده پرتاب جریمه گاه راست طرفی دروازه‌بان توپ را کرده میشود. واسیزاده پاس مرکز خسرو قیوموف توپ را از دست میدهد و فیضلی فعال با فایده سپر. ضربه سختی نوبتی
Нуриддин Ҷабборов тӯбро бармегардонад. қайд кардам ба маворид аст бозиҳои давраи чорак ниҳоӣ. ҷоми Тоҷикистонро дастаи Сипар аз Осимӣ гузашта буд. бо ҳисоби 5-2 онҳо дастаи Осимиро шикаст доданд. Осимӣ ин дастаи донишгоҳи техникии Тоҷикистон аст. Соро компания бошад 9-0 Сомонро ноком сохт. Сомони донишгоҳи миллии Тоҷикистон. яъне ки аз ду донишгоҳ дар ҷои Тоҷикистон даставон нарнамоӣ карда. имконоти хуби гузани дигарро доштани замон дар ихтиёри худ. Соро аммо зарбана чандон хатнок иҷро гардид ва замони Сипар тавонист ки зарбаро баргардонад. Бахтиёр Солиев аз павлои дароза гузаштааст. Файзалӣ ростӣ дараҷаи бозингарони даставо фарқкунанда аст. ин чиз эҳсос мешавад. танҳо барои ин пас аҳамият диҳед. довар хомӯш мондааст. на аз прессинг натавониста истодааст барояд Сипар. хатогиҳо зиёданд. аз ҳамин ҳисоб гуфта истодам ки сатҳи бозингарон фарқкунанда астанд. Нуриддин Ҷабборов дар бозии муқобили Кант дар қисми дуюм майдон ворид шуда ба хатогиҳои нобахшидани роҳ дод ки баъд ду голи рақибон оварда расонид. иқболбосӣ зуда мезабон ҳуҷуми Сипар. осон тӯбро мегирад Самандар Ризомов. Самандар бо тӯб 1-1 бо бозингари Сипар мондааст. наказато мебуд мерафт ба дриблинг барои гузаштани як бозингар. Ризомов бурра буда бозингарони Сипар ва акнун ба ҳуҷум мегузаранд худашон. Солиев, Саломов, Самандар Ризомов оҳиста актубро мемонад ва Бахтиёр Солиев анакубат Сипар кӯшиш кунад ки аз ҳамин ҳолатҳо ба аксҳуҷум гузашта тавонад. аммо бубинед тӯбро дар маркази майдон 2-2 мегиранд. ҳамон лаҳза тӯбро аз даст мегиранд. Файзалӣ, Самандар Ризомов, зарбаю боз ҳам махкам карда шуд. ҷоргонаи бозингарони Сорои васт карда мешаванд дар майдон. наказато бисёр зебо мегузарад аз рақиб. ҳамин финтҳою албатта ҷолиб ҳастанд ва натиҷабахш ҳам ҳастанд. бубинед на танҳо зебо балки натиҷа додан ҳамин амал кард. мехостем ки дар такрор агар имконият бошад ҳамин ҳолатро бубинем. медонед аз тоҷикон ки ҳамин усулро дар вақташ иҷро карда метавонист. на танҳо иҷро карда метавонист балки самаранок иҷро мекард. Шерзод Ҷумаев,
Зашферало мо такрори ҳамон ҳолатро надидем. Шояд ки баъдан ба мо нишон нашавад. босиз додан маҳкам карда шуд зарбаю идрис аз масофаи дур зарба иҷро мекунад. дақиқ нест. иқбол босиз дода пас хуб гузашт. дар марҳилаи охирини ҳамлаҳо як бозигари меҳварӣ намерасад. нафаре ки тавонад ҳуҷумро ба охир бурда расонад дар ҳайати сипар. ёраф наказато дар канори майдон партов бениҳад баъд борем ҳам туро дар майдони гӯдушта натавонист. Hugo паси хато иҷро кард. Наказато Идрис Ёров партов ба марказ инҷо аллакай озод шуд аз Густаво да Силва. зарбаи Густаво маҳкам карда мешавад аз ҷониби Иқбол Восидзода. Идрис Ёров ту ба пояш дуруст нарасид. Павле тубро мегиранд бозингарони Сипар. ҳаракат ба тарафи пеш нест. танҳо ҳозир бозингаро гузаштанд аз хатти марказ. Иқбол Восидзода зарбаи Иқбол ва аз Густаво туб аз майдон берун мешавад. Идрис Ёров акси ҳуҷуми Соро аз ин мавқеъ рости гузашт хеле мушкил аст. дар баробари ин дар мубориза бо бозигари Сипар қарор дошт. Уго барои натиҷаи максималие ки метавонист бигирад ин зарбаи кунҷаст ва ҳамин корро ҳам кард. таърихи бозиҳои байни ҳами Соро ва Сипар рақобатҳои бениҳоят ҷолибро ёд дорад. имконият доштани замон Сипар аммо аз он дуруст истифода бурда натавонистанд. метавонист ки худаш зарба занад. бозингари мазкур ба назарам ки Мунир Саид Шарифов аст. замоне буд ки дар силсилаи финалии Суперлига ҳар 5 бозӣ
баргузор карда мешуд миёни онҳо ва танҳо дар бозии охирин ғолиб маълум мегардед. тайм-аут мегирад соро. ба мо такран голи задаи Идрисёров нишон намешавад, аммо мехостем ки ҳамон усули анҷомдаи Наказатро дар тарафи рости майдон бубинем. Сипар дар ҳуҷум. Хусрав Қаюмов. Футбол мемонад. Камил Рафаэл. иштибоҳи бозигарони Сипар ва хатои худро ҷуброн карда тавонистанд. Иқбол восит дода. Иқбол бениҳоят зебо. аз Дилшод Саломов гузашт, аммо зуд омад Бахтиёр Солиев ва дар якҷоягӣ тӯбро аз назди поё гирифтанд. Дилшод бениҳоят хуб. Назирхон Набиҷонов буд. айзамон имконият дорад Сипар барои голзанӣ, аммо каме дер кард Мунир Саидшарифов. Назирхон. На, ин Назирхон набуд, назарат. Мунир Саидшарифов буд. Сардоров. зарба иҷро мекунад Самандар Ризомов. Нониқ. дар соҳаҳои оянда бовар дорам ки Самандар Ризомов нақши муҳимтар хоҳад дошт дар соро. маълум аст ки чӣ қадар рушд кардааст дар вақтҳои охир. ин чиз эҳсос мешавад. дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ҳам ҳунарнамояш назаррас аст. Сардоров. зарба аз масофаи дур ва дарвозабон тӯбро дар аввалин кӯшиши ба даст гирифта наметавонад. Сипар ба аксу ҳуҷум мегзарад. партӯ ба ҷаримагоҳ. Андакдони
Сардоров. Боз як зарбаи сахти дигар. Ризомов. Баъд пас барофтар иҷро мекард. Файзали Сардоров аз тарафи чап Бахтиёр Солиев холӣ аст. молакай ба воқеи тангтар рафту ки зери назорати бозингари Сипар қарор гирифт. Саломов осеб мебардад бозингари Сипар. назифхон набиҷонов аст. Сардоров имконият барои Сипар, аммо аз як бар як наметавонад гол занад Мунир Саидшарифов. як бар як баромад, намедонам тарсид ё поварияш наомад ки чунин имконият пайдо шудааст барояш, аммо шонси беҳтарин буд ва тӯбро оҳистак ба кадом тараф мезад. боз имконияти дигар барои Сипар. зарба боз ҳам ноани ҳатто тарафи дарвоза нарафту. Самоил Ризомов корти зард мегирад. барамун даъвоҳо сӯи довар Сангов гушту якҷо бо Раҷабов. پایان ویراکنی است. ضربه خطرناک. سپار فشاری سخت آورده ایستاده است.
дар натиҷа як бархурд иқбол воситзода осеб гирифт ва то ҳол аз замин барнахистааст. росӣ дар дақиқаҳои охир бозии сора он қадар боварибахш нест, аммо Сипар аз ҳамин имкониятҳо истифода бурда наметавонад. зарба аз масофаи дур аммо идора карда шудааст Нуриддин Ҷабборов. агар ки сиёсати ҳаятгузориро идома диҳад, Пайравоидов дар нимаи дуюм бояд ки дар хатти дарвозаи соро дарвозабони эронӣ истад. Саид Торобиде пас ба канори рост меохонитар аст Раҷабов. Қоида берон довар боз як тайм-аути дигар дар рафти нимаи аввали бозӣ. Пайравоидов нақшаро фаҳмода аст ба шогирдони худ барои бозигузорӣ кардан аз зарбаи ҷаримавӣ. خواهیم دید چه نقشه رو عملی میکنه بازیگران سارو. نکازاتو حتی طرف محمد رجبов تو با همان نرسید اونجا موقع درست گرفت سر بازیگر سپاه. این واقعی ششم قاعده‌ویرانکنی است از جانب بازیگران سورو. تو به دست بازیگر رسید و برای همین ضربه جریمه‌ای بمانه تعیین کرده بشود. متر ضربه 10 متر است. بوسید زوده ضربه اقبال و توپ ستون دروازه میزند. راستی ضربه را خوب اجرا کرده بود اقبال، اندک آمد نکرد.
минбаъд барои ҳар як қоида вайронкунии бозигарони соро зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад. корти зард ба уго нишон медиҳад довар Сафаралӣ Маҳмадзода. дарвоза аз сахтии зарба аз ҷояш ҷунбид, ту ба дарвоза надорад. иқбол уго тубро аз наздикоӣ мегирад. зарбаи сахт нованиқ. анакун бозӣ маҷрои финалиро пайдо кардааст. иштибоҳи навбатии бозингарони Сипар. Фирӯзсангов зарбаи убар мегардонад дарвозабон. туп ба назди пои Муҳаммад Раҷабов омад. дарвозабон мавқеи худро гум карда буд, аммо натавонид зарба иҷро кунад Муҳаммад. 10 сонияи охирин ва бо ҳамин тамом қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Соро компания дар финали ҷоми Тоҷикистон оид ба футзал ва анҷом мерасад. голи ягонаро Идрисёров ба самар расонид. бозӣ дар наздик ба фарҷоми нимаи аввал ҷолиб шуд. Сипар бозии худро пайдо карда тавонист. каме истироҳат мекунем тамошобини азиз, баъда бармегардем ва гузориши мустақими худро давом медиҳем. бо мо бимонед. Для тех, кто привык преодолевать свои пределы и стремиться к новым высотам. Для тех, кто знает, что каждый ход должен быть продуманным. И для тех, кто не боится бросить вызов и победить. Линдавит. Выбирайте здоровье и активность на каждый день. Линдавит. Ваш выбор, ваша сила. шумо сулфа шудед ва он на танҳо шуморо нороҳат мекунад. шарбати брамисол сулфаро рафъ, нафаскаширо озод, хушкии гулӯро бартараф мекунад. худи оне ки сулфа набуд. хоҳед ки сулфа бартараф шавад дарҳол, ба шумо ёрӣ медиҳад брамисол. وقتی که دل دارم نمی‌باشیدن از او رازایی که بمارم همیشه با من از او میکند لینداویتسه ایمونیتت رو بلند خدا بود حتما میشود بسند لینداویتسه دوستی دیگر ندارم انتخابی من این است جزو سمر ندارم میکند لینداویتسه ایمونیتت رو بلند هر کسی خدا بود حتما
0 аст голи ягонаро. Идрисёров ба самар расонид пас партоби наказато аз тарафи чапи майдон. Дастаи Сипар ҳам имкониятҳои хуби гӯзанӣ дошт, аммо аз онҳо истифода бурда натавонист. ду баромад 1-1 буд. як дафъаи дигар бошад Иқбол Воситзода зарбаи озоди ҷаримавии 10 метра дошт, аммо пас зарбаи ту ба сутуни дарвоза зад. дар нимаи дуюм чоргонаи дигарро дар ибтидо истифода мебарад Соро, Файзали Сардоров, Идрисёров, Самандар Низомов ва Дилшод Саломов. Сипар бошад бо чоргонаи асосии худ аст. иборат аз дарвозабон Антони Родриго ва бозигарон бошад Камило Рафаэл, Иқбол Воситзода, Назибхон Набиҷонов ва Эркин Эҳромзода. худро хуб нишон дод дар қисми аввал Хусрав Қаюмов, 17 Сипар. Иқбол Воситзода чун яке аз таҷрибадортарин бозигарони аст, албатта устувор бозӣ мекунад. Озарбойҷонимавӣ Сардоров, зарбаи ум аз павлӯи дарвоза мегзарад. ба канори рости майдон инҷо Хусрав Қаюмов қарор дошт. Партоба сад баланд аст ва бояд гуфт ки дарвозабон иваз мешавад. дар ҳайати Соро дар қисми аввал Нуриддин Ҷабборов истода буд, дар нимаи дуюм бошад Саид Торобидӣ ба майдон ворид мегардад. ман қайд кардам ки ҳафтаи охир дар ҳама бозӣ дарвозабонҳои Соро ба навбат меистанд. як қисм як дарвозабон, қисми дигар бошад дарвозабони дигар. Ёров канор холӣ аст, бояд барохтар пас иҷро мекард Идрисёров. онҷо талош шуда буд Самандар Низомов. дар аввали нимаи дуюм аллакай ду қоида вайронкунӣ анҷом медиҳанд бозигарони Сипар. агар тарокуми қоида вайронкуниҳо шавад, бовар дошта бошед ки ҳар як зарбаи ҷаримавии озоди 10 метра ба монанди пеналти 6 метра мешавад, ки Файзалӣ бисёр хуб онҳоро иҷро карда метавонад. Саломов партоби ба ҷаримагоҳ ва бартараф менамояд ин солро бозигари Сипар. Ёров Воситзода, зарбаи Иқбол бармегардад дарвозабон. сари вақт пештар ҳаракат кард Торобиде, дарвозабони Соро ва маҳдуд кард имконияти зарбазаниро барои бозигари Сипар. пас ба ҷаримагоҳ Идрисёров амал карди бениҳоят зебо ва 2-0 бо як ҳаракат тӯбро ба канор гирифт ва фирефта гардид дарвозабони Сипар. нишаст
و همین طریق ادریس دوبل میکنه در بازی امروزه. همینطور محمد رجبov o'rziga boradi. Kanor Sangov Soliyev бартари худро дар ибтидо дучан мекунад Соро. мушкил мешавад барои Сипар барои ҳисобро баробар кардан. Иқбол аз болои сари дарвозабон тӯбро мепартояд ва Бахтиёр Солиев баргашта аз дарвозаи холи тӯбро мебарорад. тӯб ба сари Торобидаам расидааст. Солиев пойде бозӣ вайрон шудааст. дар оғози мавсим Соро компания дар бозии Суперҷоми Тоҷикистон аз дасти Истиқлол шикаст хурд бо ҳисоби 4-3. чӣ зарбае буда! Наказато ту ба тири дарвоза зад. агар ворид мешуд ту ба дарвоза, голи бениҳоят зебо мешуд. зеботарин дар ин дидор. бо эҳтимоли зиёд дар сифати пирӯзии Соро беҳтарин бозингар Идрис Орф эътироф мешавад, аммо аз рӯи саҳмгузорӣ дар натиҷа ва аз рӯи мисол фарзия шахсан ман Наказато ҳамчунин номзади арзанда аст. яъне ки Соро ҳатто дар сурати пирӯзӣ дар бозии имрӯза требли тоҷикӣ анҷом дода наметавонад, чун як ҷоизаро аллакай дар мавсим аз даст додааст Суперҷоми Тоҷикистонро. Росидзода Сангов паси фирӯз намегузарад. дар нимаи дуюм рақобати бештар ва муборизаи зиёдтарро мо дида истодаем мени бозингарон.
шумораи мухлисон чандон зиёд нест дар маҷмӯи варзишии кумитаи андоз. пас ба канор хуб аст, имконият барои Сипар. На тӯбро агар Сангов ҳам намегирифт аз паҳлӯи дарвоза мегузашт. Сангов дар хатти ҳуҷумӣ ҳеҷ касро дастгирӣ намекунад, танҳо аст бо тӯб. Сардоров дар қисми аввал пас аз ҳисобро кушодан Соро андак заифтар шуд. дар нимаи дуюм чӣ? Сардоров 2-1 мавқеъи зарбазанӣ аст ҳамин замон пас медиҳад Файзалӣ баргардон шуд пасию маълум аст ки خودخواهانه بازی ندارد و برای دستش حرکت کرده ایستاده است. Сардоров дар марказ дуам дастагонаш холӣ ҳастанд. Самандар Ризонов тӯбро бармегардонад ба Файзалӣ. андак ноаниқ тӯб рафт. фишор меорад Соро Мусидода ва тӯб аз пои Дилшод Саломов аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷӣ кор кард Сипар. сахт мезанад иқбол бармегарданд Торобиде ва зарбаи кунҷи ноботиро кор мекунад Сипар. ҳуҷуми Сипар давом меёбад. пас марказ мавқеъ зарбазанӣ ҳаст. бармегарданд Торобиде. Файзалӣ Сардоров пас ба Кадо. ҳисоб метавонад ки 3-0 шавад агар Идрисёров паси хубтар иҷро мекард.
дарвозабонӣ Сипар Родриго Антони зарба мезанад. Имкони навбатӣ пайдо мешавад барои Сипар. Хато кард Самандар Ризобов. аммо аз иштибоҳи рақибон истифода бурда тавонист Назирхон Набиҷонов. аз байни пойҳои Самандар тӯбро гузарондани буд бозингари Сипар, аммо муваффақ нагардид. Ризобов пас ба канор Сардоров дуба рӯи дарвозабон мезанад. бениҳоят зарбаи сахт ва бозиро манъ кардан дар кор аст. توبه خوبه دروازه‌بان агар рава дод дар лаҳзаҳои наздиктарин гол занад Сипар, анҷоми рақобат бениҳоят ҷаззоб мешавад. Идрис Ёров Саломов бо тӯб мемонад. ӯ мубориз аст тамдид шуд. Сардоров бо воситода тӯбро аз пои Файзалӣ бемушкилӣ гирифт. Пойдои дар маркази майдон. муаллифи дубл дар бозии имрӯза курсиҳои эҳтиётӣ менишинад, истироҳат мекунад. Сангов Фирӯз Ҳоломотуб аз бояд кӯшиш кунад ки тӯбро ба дасташ равон созад. аз пои Бахтиёр Солиев тӯб аз майдон берун мешавад. таймаут мегирад акнун дастаи Сипар.
идома меёбад бозӣ. Пас ба канор иҷро мекунанд футзолбозони Сипар. Агар туп дақиқтар мерафт метавонистанд ки ҳуҷумро тақвият бахшанд бозигарони меҳмон. инҷо меҳмони номиналӣ аст дар финал дастаи Сипар. паси олиҷаноб тасодуфан тупто ба Фирӯз Сангов расид. туп Фирӯз ҳеҷ омода набуд, барои ин ҳам зарбаи хуб иҷро карда натавонист. Сангов тупро аз даст медиҳад Фирӯз. дар ҳамин гуна ҳолатҳо як нафаре дар кор аст дар ҳайати Сипар ки маҳорати инфиродиаш баланд бошад, дриблинги хуб дошта бошаду як бар як тавонад аз бозингаи рақиб гузарад. фазои хулӣ пайдо мешавад. бале зиёд талош карда аз Сипар, аммо намол маҳорати инфиродӣ қайд кардан намерасад. Наказато мисола намегирад бозигаронро. тупро аз байни пойҳои Иқбол Воситзода гузаронд. барои ҳамин пайдои дағал Иқбол муҷозот мегирад бо корти зард. пойдоиро кунем ба хадик сана шуда маркази майдон. инҷо шояд аз як назар гумон равад ки ба туп бозӣ кард легионери дастаи Сипар. Камило амона сахт ба пои Наканату зад ва барои ҳамин дуюм бозингари Сипар бо фарқи чанд сония корти зард мегирад. Сангов, Раҷабов, боз қойдаварад барои эътирозҳои зиёд суидовар Манучер Замонов корти зард нишон медиҳад ба Бахтиёр Солиев. зарбаи 10 метра кор мекунад. соро қоидаваркуниҳои бозингарони Сипар хело зиёд буданд ва худи Фирӯз Сангов задани аст. ба дарвозабон пешниҳод кард. мезанад, нагирифт. барои Сангов флош мезанад. Фирӯз зарбаи Сангов ва гол. олӣ иҷро кард. зарбаи 10 метраро Фирӯз Сангов. се бар сифр. фикр мекунам аллакай дар финал ҳама чиз маълум ва фаҳмо аст.
3-0 қариб ғайриимкон аст ҷуброн кардан барои Сипар. акнун қоида вайронкунӣ аз сӯи бозигарони худи Соро тасаввур кард ки футзалбозони Сипар дар 1 дақиқа 3 маротиба қоидаи бозиро вайрон карданд ва ин охирон қоида вайронкунияшон шашум буд аз рӯи ҳисоб. масалан 10 метр таъин гардид. پنج دقیقه وقت است و گوش میکنم بازیکن سپار که دیگه اومد تا برای کنه نکنن که هر دفعه این بعد تعیین کرده میشود که ضربه اونجا چی بحث یا جنجالی است. متاسفانه ما ندیدیم چی حادثه رخ داد. کارت سرخ با ادریسیورف نشان داده خواهد شد. ما امکانات دیدن نوارهای تکراری داریم یا نه؟ اطاعت نمیکند با قراری داور ادریسیورف. اگر ما در تکرار میدیدیم که چی اولاد اتفاق افتاد زیرا که توجه در رفت بازی تمام به طرف دیگر بود و حادثه در طرف تمام دیگر رخ داد. بازیگری برزیلی سیپار هم کامیلو رافائل از میدان بیرون می شود. ادریسیورف نمیدونم کامیلو رافائل رو زد یا رافائل او رو زد. خلاص برای من نفهمم وضعیت مذکور. اما دوبار همه را دیده شده بود. قرار برآورد کارت سرخ با ادریسیورف. فیضعلی سردارف زمین را پاک میکند با پیکاره. نوارهای روز خواهند شد البته کارهای فیضعلی سردارف. پیرو وحید دوم نشان داده شود.
тамоми баҳсҳо пуштисар шуданд. акнун метавонем ки дар идома танҳо бозиро бибинем. умедвор мешавем ки дигар чунин ҳолатҳо иттифоқ намеафтанд. боз як голи дигар медарояд ба дарвозаи Сипарна. пайваст мешавад акнун ба ҳуҷумҳо. худи дарвозабони Сипар Родриго Антони. дер боз аст ки Уго дар майдон бозӣ накардааст. се бар се бозӣ доранд дастаҳо. аз сайти ҳар дошон як нафари хориҷ шуд. иқбол воситзода олим ҳунарнамоӣ мекунад муқобили Густаво да Силва ва Уго Кардосо. танҳо дар охир зарбаи ӯро маҳкам карданд. шонси хуби навбатӣ пайдо мешавад барои Сипар. онро ҳам истифода бурда наметавонад. фоидаи рокунӣ ва боз зарбаи 10 метра. агар фаромӯш кардан бозигарони Сипар ки таракуми қоидаваи рокуниҳо доранд. Уго зарбаи ю ноаниқ тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. дарвозабон аз ҳад пешҳаракат кард инавбат ва он зарбае ки зада буд Фирӯз Сангов дурустиаш дар он буд ки ба гӯшаи болоии дарвоза тӯбро равон кард, чун дарвозабон пеш аз зарба нишаста буд. Уго бас пои иқбол воситзода аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷи бояд таъин карда шавад, вале ҳамин тавр ҳам аст. довар чунин қарор мебарорад. Сардоров пас ба Торобиде. гарчанд ки ғалаба карда истодааст дастаи Соронҳо. дарвозабонашон пеш меравад. Уго пасинони тарафи Наказато. аллакай ҳаятҳо дигар бора пурра шуданд. вақти бо шумораи кам бозӣ кардан ба итмом расид. Резомов монанда ки роҳ афтода бозӣ дорад дар идома Сипар. фишор оварда наметавонад. дар ҳолате ки 3-0 як даста ғалаба карда истааст. дастаи мазкур бояд ки бо хоҳе зиёд пеш барояд. дарвозабонро бо бозингар иваз кунанд. аммо бо дарвозабонҳо ҳам бозиро давом медиҳанд.
Тоза номер 16 бу Восилзода. Зарба бо ноги по пос ҳам омад намекунад ба Сипар. То аз фаули дароза мегузарад. имрӯз дар финал фикр мекардам Иқбол нишон дод ки арзонда аст дават шуда ба тими миллӣ. бачае ки қайд кардам аллакай маълумот ҳаст ки ӯ ҳатман даъват мешавад ва то чанде аз чеҳраҳои нав аз бошгоҳҳои дигар пайравоиро хоҳад даъват кард ба тими миллӣ аз ҷумла аз дастаи сомонии донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Иқбол бозиро вайрон мекард Наказато. Восилзода мустақиман зарба мезанад Иқбол ва гол. ба назарам ки дарвозабонеҷ интизор надошт. ҳама гумон карданд ки пас тарафи рост иҷро мекардад сӯи Ҷаҳонгир Кенҷаев, аммо Иқбол Восилзода худаш зарба мезанад ва зарбаи дақиқ аст. 3-1 ва тақрибан 1.5 дақиқаи дигар дар ихтиёри Сипар барои кӯшиш карданд ки ҳисобро мусовӣ гардонанд. Раҷабов то охир тӯбро идора карда натавонист. Иқбол аламовар аст. пояш часпид натавонист ки тӯбро дуруст нигоҳ дорад. айнан ҳамин ҳолат боди шуд салом рух медиҳад. Сангов голи сейв мекунад Соро. Тӯбро сар медиҳад барои Самандар Изомов. якдигарро дуруст нафаҳмиданд Самандар Изомов ва Фирӯзсангов. ва дар идома тӯбро дур сар медиҳад бозингари Сипар. Изомов пас ба тарафи рост. Сангов нодуруст тӯбро қабул кард. нафаҳмад ки чӣ кор карда мешавад капитани Соро. ва дар идома таносуби хатогиҳоро барқарор мекунанд дарвозабони Сипар Дани Родриго. вақти кам мондааст дар ин қадар сония ҳеҷ бовар намеояд ки Сипар тавонад ки ду гол занад. ҳамин метавонем аз ҳозир натиҷагирӣ намояд рӯзи имрӯзона. бале Соро беҳтар буд, аммо Сипар ҳам имкониятои худро дошт. фарқ дар ин аст ки Соро аз имкониятои худ гол зада тавонист, Сипар бошад не. дар финал нобахшидани аст. хурубназарӣ ва шонсҳои доштаи худро истифода набурда. ва дигар чун мефаҳмад ки вақт ба анҷом расидааст. Родриго Антони таваккал на тӯбро пеш мезанад ва Соро барандаи ҷоми Тоҷикистон оид ба футзал дар соли 2025 мегардад бо пирӯзӣ бар Сипар дар финал бо ҳисоби 3-1. дубл ба номи Идрис Ёров аст. як голи дигар бошад ба номи Фирӯзсангов. голи ягонаи Сипарро бошад Иқбол Восилзода ба сама расонид. дар идома бошад маросими ҷоиза супорӣ баргузор мегардад ва ҷои мусобиқа тақдим хоҳад шуд ба
дастаи соро. Электромобили BYD Е2-ро тоҳфа мекунем. Фиестаи сарпӯши сурхдорро бихар ва аз 1 май то 31 июл дар иқдоми бузург иштирок намо. Коди зери сарпӯшро бо SMS паёмак ба рақами 4664 фирист ва тӯҳфаи олиро ба дастор. 10 электромобили BYD Е2 туро интизоранд. Муфассал дар fiesta.tajikistan ва ё бо рақами 4664. وقتی که به ما دارم می‌باشیدن از او لحظه یکی بمارم همیشه با من از او میکند زندگی سه ایمونیتت رو بلند خدا بود حتما میشود بسن زندگی سه دوستی دیگر ندارم انتخاب من این است جزو سمر ندارم میکند زندگی سه ایمونیتت رو بلند هر کسی خدا بود حتما میشود بسن дар печу тоби ҳаррӯза ҳама чиз якранг менамояд то
президенти бошгоҳи соро фурқат ахмеҷанов, дабири кулли федератсия футболи тоҷикистон ва бахтовар меликов, роҳбари лигаи футзали кишвар ва инчунин намоянда аз тарафи сарпарасти ҷоми тоҷикистон дар соли 2025 бонки ҳумо сипоснома тақдим кардид ба онҳо. ба комиссари бозӣ чунин руфай хотиравӣ ҷураев тақдим карда мешавад ва ба ситоди доварони финал Сафарали Маҳмадзода, Манучер Замонов, Наврӯзҷони Сулаймон ва инчунин Меҳробҷон Удинаев. Комил Қурбоновро ҳам фаромӯш намесозем. Инспектори бозии мазкур. дарвозабони беҳтарини мусобиқа, дарвозабони дастаи Осимӣ мешавад. ҷоизаи навбатиам тақдим карда мешавад. беҳтарин нишонзан дар ҷоми тоҷикистон ҳозир аз дастаи Амонатбонк аст. تو با بهترین مربی اکبر عبداللهیو از دسته هما جایزه را بهترین مربی مسابقه اکبر عبداللهیو اعتراف می شود. مربی دسته هما یکی از شخصانی که سهمی کلان گذاشته است در رشد فوتزال در کشور اکنون نوبت و حرفه‌ای ها و این جایزه ها همه بودند میانی هوسکاران. نوردین جبارов дарвозабони беҳтарини мусобиқаи ҷоми тоҷикистон میانی футзалбозони касбӣ мешавад. он ҷоизаҳое ки қаблан тақдим гарданд میانی ҳаваскорон буданд. имрӯз нуриддин гол сар надод дар финал. سپاس مبارک باشد. از بختیار ملیکوف دیرکتور لیگای فوتزال تاجیکستان دعوت می‌کنیم تا با بهترین نشانزنی گلی ادریس یارov. بهترین نشانزن در ҷоми тоҷикистон 2025 ادریس یارов мешавад. муаллифи дубл дар финал ва инчунин нафаре ки корти сурх ҳам гирифт, аммо корти сурх фаромӯш мешавад. ҷоизаи инфиродӣ дар хотир мемонад. مبارک باشد. اکنون از سرپرستی دسته سورو کمپانی تاجدین دولت دعوت میکردیم تا با بهترین بازیگر مسابقه واسطزاده اقبال واسطزاده
бозингари дастаи Сипар беҳтарин футзалбозии мусобиқа эътироф мешавад ва фикр мекунам ки арзанда ҳам ҳаст иқбол. Тоҷдин Давлатов тақдим менамояд ҷоизаро. муборак бошад. айнак дӯстони азиз, тақдими медалҳои даставӣ. ҷои дуюм дастаи Сипари шаҳри Худ. акнун бошад медалҳои нуқраи мусобиқа тақдим карда мешавад ба дастаи Сипар. дастаи Сипар воқеан арзанда бозӣ карданд. муборакашон бошад. самимона муборак, табрик. бозии онҳо ба мусобиқаи имсола нуру ҷилои дигар бахшид. дар маҷмӯъ бозгашти Сипар ба футзали касбии Тоҷикистон назаррас гардид дар аввалин мавсим дар Суперлига зинаи себро ижро карданд дар ҷои Тоҷикистон ба финал баромаданд. аллакай дастоварди назаррас аст. муборак бошад. акнун аз Фурқат Ахмедҷонов ва Бахтовар Мериков даъват мекардем ки то ба акнун дабири кулли федератсия ва финали ҷоми Тоҷикистон роҳбари медалҳои лигаи футзали кишвар медалҳои тиллоро ба бозингарони дастаи Соро тақдим мекунад. ҳамин тариқ дастаи Соро бори чорум дар таърихи худ барандаи ҷоми Тоҷикистон мешавад. соли 2020, 21, 22 ва акнун бошад дар соли 2025 ғолиби мусобиқаи мазкур мегардад. истеҳсол нашуд. воқеан бозии дастаи Соро компания дар раванди тамоми ин мусобиқа хеле нуру ранги дигар дошт. муборакатон бошад ба кулли мухлисон ва роҳбарияти дастаи Соро компания ва ситори мураббиён ва аз се ҷоизаи мавсимро дутоашро муборак бошад. Соро мегирад самимона ба истиснои суперҷом, ино Суперлига ва ҷоми Тоҷикистонро соҳиб мешавад. федератсияи футболи Тоҷикистон акнун бошад ҷоми мусобиқа ҷоми Тоҷикистонро ба дастаи тақдим карда мешавад ба дастаи Соро компания. муборак бошад. ҷолиса мебардорад ҷомро Фирӯзсангов. ғалаба муборак бошад ба кулли мухлисони Соро компания. фикр мекунам мухлисони Соро дар Душанбе кам нестанд. тамошобини азиз, дар ҳамин лаҳзаҳои ҷаззобу ҳассос мо гузориши мустақими худро аз маҷмӯаи варзишии кумитаи андоз аз пойтахти кишвар ба анҷом расонем. меҳробари кишвар дар ки финал барои шумо шарҳ додам. барои таваҷҷӯҳатон арзи сипос. дӯстдори варзиш бошед ва пайгири гузоришҳои мустақими телевизиони варзиш бимонед. хайр.
تحفه بی‌بهای طبیعت افسونکاری کوهستان. آبی نور، شفاف و تازه در شیشه بلور. در هر قطره جلوی نوتکرار و فیضبار. در هر جرعه لذت دلپذیر و گوارا. لذت آب چشمسارانی وطن. آبی از جهت اکولوژی تازه و مصفا. آبی نور. در تماس باشید. ما آبی نور را به کارگاه و خانه شما دسترس می نماییم. آبی نور. марҳабо ба клиникаи мо дар роҳи бартарорсозии биноӣ ва нури чашм метавонед ба мо эътимод дошта бошед.